Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Дубай. Саломатиҳо чӣ хел ҳастанд? Корҳо чӣ хеланд, ака? Саломат бош, ҳама тинҷ, раҳмат. Майда майда. Шумо нағзен, тинҷен? Раҳмат. Ҳозир шумо дар Дубай қарор доред? Бале. Ва варзишгар ҳастед. Бале. Яъне мавзӯъ муайян аст. Мо дар бораи Дубай ва варзиш гап мезанем бо шумо. Саломат бош. Аз аввал агар оғоз кунем, шумо чӣ хел Дубай рафтед ва чанд сол чи дар он ҷоед? Дубай, саломат бошед. Дубай вақте ки аввал соли 2016 буд, мо вақте донишгоҳро хатм кардем, ман факултети ҳуқуқшиносӣ хатм кардам. Соли 2015 хатм кардем, госҳоро супоридем, тамом кардем. Ҳамзамон ҳамон вақт тамрин медодам ба қушунҳои сарҳадӣ. Ростӣ ман аз Тоҷикистон ҳамчун мураббӣ муайян шидагӣ будем. Хоб, аз сабабе ки дар оҷа тамрино буд, чизо буд, вақти ису дарс, ису тамрин додам, худ мо мегӯем Амон, ҷое ки амонсо ҳастанд, ҷое ки спецназо ҳастанд, мақсад тарафи политехник буда. Ҳамҷода ҳамчун инструктор ман фаъолият мекардам. Пеш аз ҳама миннатдории хидмат ба устоди аввалинам, ки Фотеҳ Табаров аст, ба ӯ мерасонам, ки аз хурдсолӣ хеле чизоро ба мо омӯхт. Вақте ки мо дига уҷа баромадо буд, чизо буд, мо мақсад дар Тоҷикистон баромад мекардем, ин шердог, ин чизоро мо аҳамият намедодем. Фақат баромад, медал гирифтан, ифтихорнома гирифтан, диплом гирифтан, ҳамин чизо буд. Ба ҳамон хотир вақте ки омадем, фикр кардем, аз Тоҷикистон камарбанди сиёҳ ҳам гирифтем аз айкидо. Хоб, ба ҳамон хотир вақте ки мо иҷо омадем, фикр кардем, ки ҳозир моро мебаранд ягон сатҳи болоида қарор метаҳанд. Ки омадем иҷа дига муҳит, дига системаи корӣ, ҳамаи чиза аз бигем ай нол сар кардем, да, аз рақами сифр, як, ду, се, чор гуфтам, хеле бад рафтем. Ҳамон як моҳи аввал чӣ хел гузашт ва шуморо дар Дубай чӣ хел қабул карданд? И аз як тараф одама як мотиватсия метаҳад, аз тарафи дигар мақсад одама чӣ мекунада? Дилшикаста мекунад. Дилшикаста ҳамон вақт буд. Ҳозир вақте чизе паси сар мешавад, ӯ ширин мешавад. Агар ки сахт бошад, фоидаовар бошад. Хоб, вақте ки ман рафтам дар ҳамин чиз тамрингоҳ, хонаҳо дохили Дубай хеле қимат буданд. Ба ҳамон хотир мо дар дуруни ҳамон тамрингоҳ тамрин медодем. Вақте аввал нигоҳ мекарданд, вақте мо овардем ин сертификатҳо, медалҳо, дигар дигар чизо, аксҳо буданд, гуфт хуб, ҳамаи чиза мо қабул дорем, барои мо тарафи аз ин тараф барои мо лозим е ки ту Бояд сертификат, дигар чизо дошта бошӣ, яъне қонунҳои Дубай талаб мекардагӣ. Ман гуфтам, ман чизоро надорам. Хулас, агар ки қабул кунӣ, ҳамихе қабул кунӣ, оста оста ман нишон метам таҷрибаи корим, таҷрибаи мақсад варзишима. Хулас, гуфтан, хоб, қабул дорем, мебинем. Баъд нишон додем. Моҳи аввал хона дуртар буд, ҷое ки бояд мо квартира мегирифтем, хеле дуртар буд. Ба ҳамон хотир наздик буданаш тақрибан агар 1500 доллар маош буд, ту бояд ки 700 доллар, 800 доллар фақат барои хона пардохт мекардӣ. Ман фикр кардам, ки ин чизе ки ман расход мекунам, беҳтара ман ами дар дохили ами тамрингоҳ хоб мекунам. Моҳи аввал барои рафтан чи мақсади ма, яъне истодан, кору фаъолияти оянда, амо ояндаро бояд имрӯз сохт. Мо ҳам хел кардем, бале. Ба ҳамон хотир, яъне фикр кардем, ки барои оянда бояд ки ирӯз мо худмона бахувват кунем. Ҳамиҷа ҳастам. Иҷа рости як ду бародаре ки помири бачаҳо буданд, ки бо ман даимӣ вақти 2003, 2004 то 2005 якеш буд, шиносоимон аз ҳамон вақт, яке дигар аз соли 2007, аз ӯ вақт мо ҳамагӣ иҷа як ҳисобӣ ҳастем. Мураббӣ, ҳам мураббӣ, ҳам яъне баромад парчамбардори давлат. Мо фахр мекунем, ки шукри Парвардигор, мо аз Тоҷикистон омадем. Як чизе ҳаст, ки як хелеш номи ватани моро намедонам. Миёй, нишон метӣ фаъолияти кори зиндагиу ҷара и тараф нишон метӣ. Мақсад, ҳозир дасти ҳар як аз мо телефон аст, нишон метӣ, ин эҷаш инихе, инихе, ҳамаи чиза истини мехоҳам бибинада. Ҳами чизи хеле дурӯғ ё ки сохта, и чизо. Гапи холӣ не, гапи холӣ не. Гапи холӣ не, бояд ту нишон битӣ. Ба ҳамон хотир, хай, мо мақсад ки ҳамин чиза аввал нишон додем, дохили Ютуб нишон медодем, ҳай харита нишон медодем, ҳай тамрино, ту чӣ хе омӯхтагӣ, ту чӣ хе чӣ кардагӣ, аз ӯ таҷрибаҳо гап мезадӣ, гиҷо омӯхтагӣ. Ҳамин чизо ёра як тарзи ҷалбкунанда буд. Ман ҳамин фикр мекунам, ки мураббӣ гуфта на фақат тамрин додан аст. Мураббӣ бояд ту духтур бошӣ, бояд ту психолог бошӣ, бояд ту варзишгар бошӣ, ту бояд ҳар чиз, ҳар саволе ки дар ҳамин ҷа меояд барои устод, барои ӯ бояд ту як ҷавоб дошта бошӣ. На ҷавоби ҳаму, на ҷавоби холӣ. Гуфти шумо, ҳамин ҳаматарафа, и ҳамаш ай таҷриба мешида. Таҷриба, таҷриба, таҷриба. Аз ҳамун сабаб мо ҳамин ҷо оста оста омӯхтем ҳамун сертификатҳо ва ҳамун ҳуҷҷатҳои лозима, медалҳо, баромадҳо, ҳамин чизҳоро кардем, нишон додем. Оста оста зиёда аз 25-30 баромад ҳамиҷа гузарондем, яъне аз чанд намудуш ҳозир мефаҳмонам. Хоб, яъне ҳамун вақти истодан дар ҳамун тамрингоҳ истодем, то соати 10-и шаб тамрин медодем. Баъди соати 10, яъне зала шуштан. Яке вақт мебуд, ки нигоҳ мекардӣ, то охирон одам бояд берун шавад, баъд зала мешуштем. Бояд мо нишон намедодем, ки ҳам мо кори уборщикӣ мекунем, ҳам мураббӣ ҳастем. Нигоҳ мекардем. Бахшиш, барои чӣ шумо зала мешуштед? Ба хотире ки тозагӣ, ба хотири мо маслиҳат ҳамин буд, ки ба як шарте қабул мекунем, ки мисол мара, мисол ҳама тренерора, ҳама ҳами бачаҳое ки мо ҳамҷа тренер будем, бахшиш, ҳар вақте гуфт, мо шуморо қабул мекунем ба як хотире, ки шумо кори фарошиам мекунед. Яъне и принсипҳои ҳамун тамрингоҳ буд, ҳамун варзишгоҳ буд, ки ба як шарте қабул мекунем. И як тарафи истифодабарии ҳамин нозукӣ, чӣ мегӯянд, ҷора нозукӣ ҳамун инсона ёфтан и истифода бурдан. Ҳамун эго одам мегӯянд, ки эго дорад, надорад гуфта. Бале, бале, вақте ки нигоҳ мекунанд. Хоб, аз сабаби ночорӣ чӣ кор мекунӣ? Мисол, тайёре ки ҳар чизе ки мегӯянд, то як меъёри муайян ту қабул кунӣ. Ҳозир дар бораи ҳамон варзише, ки шумо ба бачаҳо меомӯзонед, дар бораи ҳамон ва дар бораи ҳамон тамринҳоятон мегӯяд. Чӣ хел ҳастанд онҳо? Аз сари нав шурӯъ кардем, боксинг баромад кардем, иҷа кикбоксинг баромад кардем, муайтай баромад кардем, ММА баромад кардем, ана бо чӣ баромад кардем? Яке иҷа бо челлендж меган. Челлендж яъне, агар ки аҳамият дода бошем, бозиҳои амрикоӣ аст, яъне дохили об, дохили алов, дохили, яъне қумзор, бандбурӯӣ аст, ин чизо аст, челлендж меган. Яъне иҷа челлендж, old school challenge, иҷа нас спорт, агар ки шумо ба номи чи бисёр машҳур аст, Фаза. Фаза, яъне писари ҳами шайхи Дубай аст. Фаза. И инсон ҳами почоа писарша. Хоб, ҳами одам ташкил кардаги аст Наср. Нас спорт. Нас спорт, яъне аз ҳами инсон аст, ҳама чиша таъмин мекунад, фақат 100-150 доллар пардохт мекунӣ, мақсад, номнависӣ мекунӣ, пас он меои, баромад мекунӣ. Хулас, ҳамин чизоро ҳамин каме кор мекунем, аз шогирд аз ин тараф мебарем, уҷа пардохт мекунем, нишон метем, яъне уҷа 5 километр аст, 10 километр аст, зиёди зиёд то 12 километр чӣ кардагим, мақсад, иштирок кардагим. Дар ҳамуҷа вақте ки иҷашда нишон метӣ, мақсад, ҳамо Royal Family, ҳами оилаҳои почо меоянд, медалтив чисти, мақсад, табриккунида. Аз соли 2016 сар шид, ҳами корҳоро шурӯъ кардем. Мақсад, иҷа ҳами таҷриба надорем вообще, ягон чи. Ҳаму гап сар, гап сари ҳаму гап меояд, ки метонам, яъне ҳами таҷриба наздикае барои ман. Яъне чия, давидан, фитнес зиёдтар ҳами чия талаб мекунада, яъне бадан омода буданша барои ҳамин чизо, яъне нафас чизи асосие. Да ҳами 5 километр боша ё 10 километр, да ӯ байн, яъне ту банд мебурой, тай об мерай, боло мебурой, обозӣ мекунӣ, ай об мебурой, бо як 20 килои дига сари китфт мегирӣ, ҳами 5-10 километр рост намерай, яъне як чиз паси сар мекунӣ. Ба ҳамон хотир, яъне ира иштирок кардем, якташ, дуташ, сеташ, чорташ, ҳамин хел рафт, тақрибан як 20-та, 17, 20-та ҳамин хел чизоро иштирок кардем, яъне мусобиқаҳо. Ба ҳамон хотир пайҳам пайҳам то ҳамин рӯз дар назар дод, яъне ҳамин баъд аз се чорташ ҳамун одамое ки ҳамин, мақсад, оилаҳои подшоҳе ки меоянд, медал метананд, чӣ мекунанд, ҳамуво мара диданд. Да ҳамин ӯе ки гап задам, 2 моҳ кор кардем, тақрибан 2-3 моҳ кор кардем, аю тамрингоҳ берун шидем. Ба хотири як араби дига пайдо шид, гуфт ки агар бихоҳӣ, биё қатима кор кунем. Гуфтам, ба як шарте ман мехоҳам кор кунам, хай, мебинанд таҷрибаву кору фаъолията, чӣ хел бо шогирд муносибат мекунӣ, чӣ хел кору фаъолият аз удаи кори худ мебурӣ ё не. Гуфт, биё қатима кор кунем. Мо гуфтем ки ба як шарте кор мекунем, ки ман оилама меёрам, ба хотири медонам ки иҷа ту бояд ҳар як одам як кас вобастагӣ дорад, зависима. Хоб, айму ҳисоб ман гуфтам ки ба як хотире ки ман қатъи шумо кор мекунем, ки ман бояд ки оилама биёрам. Оила гуфтем, нагуфтем ки кӯдак аст, мо гуфтем ки мақсад ки оила меёрам. Аяму ҳисоб гуфт ки хай, гуфт, мебинам, гуфт, ҳамин хел вақт майли, биё. Гап задем бо телефон. Ма Тоҷикистон мерафтам, ҳами Душанбе зиёди зиёд як ҳафта меистодам, меомадам, барои мехостум ҳамиҷа хидма зиёдтар ба қувват кунам. Мерафтем, меомадам, мерафтем, меомадам, ҳамин хел. Ана вақте ки омадем, кӯдакҳоро гирифтам, овардам. Омадем, гуфт, ки ту бояд, ана ҳозир камтар чӣ дорам, мастер классу худаш ки бадансоз буд, тамрингоҳ аз худаш буд, аз Амрико чӣ овардаги буд, мастер класс, одамои таҷрибадор. Барои ман гуфт, ки ту бояд як моҳ сабр кунӣ. Ман и одаморо ҷавоб бутам, яъне меҳмонон заруранд. Ман гуфтам, хай, як моҳ бошам, мисол, мо наметонем як моҳ нигоҳ кардан, чӣ кардан, яъне қафошинӣ накардем. Дига гуфтем, ки намешавад, мушкил нест. Ҳамихе пиёда, ба хотири мехоҳам мошин бигирам, наметонам. Мо чиз, ҳуҷҷати ронандагии Тоҷикистон овардем, ба кор нарафт. Яъне гуфтанд, бояд ҳуҷҷати иҷара бигирӣ, тақрибан 2000 доллара. Ҳамихе ҳисоб кардем, 2000 доллар. Ман гуфтам, ки ба ҳамин тамриношу ба дарс гузариш ҳамин хел. Баъд ман гуфтам, ки хе намешава. Хестам, ҳамин дига тамрингоҳҳоро рафтем, пурсидем, рафтем, пурсидем. Хулас, ҳамин хеле шид, ки як тамрингоҳи дига пас аз як ҳафта зиёдтар ҳамунҷа маро даъват карданд. Гуфтанд, як бор биё, бинем. Уҷа мураббиёш аз Амрико буданд. Уҷа чӣ мегем, кроссфит меган, ӯ кроссфит буд. Ҳамин вақте ки маро даъват карданд, ман як ҳамаи ҷо як бор нигоҳ мекунам, чӣ ҳунар дорӣ, нишон те. Барои ман як панҷ шаш нафара доданд. Ман тамрин додам, ки ҳамин тақрибан 45 дақиқаи тамрин халос шид, дига нахестан ай замин. Ҳамихе тамом халос карданд. Гуфт, ки дигар намешавад тамрин кардан. Ҳамунҷо ҳамун инсон дигар барои ман чӣ кард, мақсад, кори ман писандаш омад. Хулас, ма ҳамаи аҷманда дига уҷа ки як ҷо қабул карданд, и тараф и араб гуфт, ки хай, биё, мақсад, корора шурӯъ кунем. Ирам як рӯз мара санҷиш дод, нигоҳ кард, яъне интервюш ҳами хел мегузарада, пурсидан, дига бо таҷриба нишон мети дига. Хулас, иҷада нишон додем таҷриба. Хай, як кас овард, ҳами тарзи лапа кор кардан. Ӯ худаш қаблан боксёр буданд, таҷрибаи бокс дошт. Ба ҳамн хотир вақте ки дига ӯ қатъи ман кор кард, гуфт, барои ман аҷоиб маъқул шид, ман метавонам, ки биём пешаш тамрин кунам, вақт ҷидо мекунам, ё тамрин мекунам. Гапоша фаҳмидастам, қатъи ӯ гап задаста, тамом. Гуфт, метавонӣ ай ҳамин рӯз корро шурӯъ кунӣ. Хай, рафтем барои тамрин кардан. И тараф, и тараф нигоҳ мекунем, зиёд чизо надошт. Рафтем, ба мурури вақт аки дидем, ки шогирд якта, дута, панҷта, ҳамихе зиёд шид. Дига сабр кардем. Ҳаминҷа тақрибан ай хонам 10 километр дуртар буд, 10 километр тақрибан, не, аниқ 10 километр буд. Ба хотири як бор ба такси рафтам, ҳисоб кардам, тақрибан агар ки ман ба такси фақат харҷ кунам, як тарафаш 10 доллар, 12 то 15 доллара мешид. Ман гуфтам, агар як тарафи роҳ, ман агар гуфтам, бирам биём, бирам биём, фақат магарам барои ҳамин раҳ кор кунем. Дига ай ҳамуҷа тасмим гирифтам, ки ман бояд барвақттар биром, пиёда биём, пиёда бирам 10 километр. Вақте ки омадам, рафтам, омадам, рафтам, як майка, як либос дар раҳ тар мешид, як либос, ду либос дар вақти тамрин тар. Агар як групп мешид, якта майка алишер мекардам, як либос. Ду тамрин мешид, 2 соат, яъне дута либос алиш мекардем. Ба ҳамон хотир, яъне шогирд барои ӯ фарқш нест, масалан, ту чӣ кор мекунӣ, намекунӣ, ҳами як чӣ мегӯянд, як Як бӯи ҳамин камтар нороҳаткунанда боша, дигар ӯ чизи монеи кор мешавад, шояд охирон рӯзи тамрин шавад барои нафар. Бояд ҳама вақт этика, эстетикара нигоҳ кунӣ, новобаста ки ҷо даҳӣ. Ами сабаб ки ами тоҷик худаш ки тоҷдора, тоҷик худаш ки инсони ами ба тозагию ба тамоми чизаш фахр карда метавонӣ. Барое ки ҳамиҷада меоянд, оста оста чиза ҳис мекунӣ. Хай, омадем, якта дар роҳ иваз мекардем, дута тамрино иваз мекардем, бо худам хай тамрин мекардем. Хулас, яъне 45 дақиқа михе фақат сари роҳ меомадӣ, 45 дақиқа, яъне як вақт мешид, ки то 50 дақиқаам, агар оҳиста раҳ мегаштем, то 50 дақиқаам фақат раҳда мерафтӣ, ба хотири хай раҳ мегардӣ. Мерафтем, меомадем, мерафтем, меомадем. Хулас, ҳамин хешид, ки аз ӯ тамрингоҳи дигар кор шурӯъ шуд, даъват кардам. Вақтҳо байни якдигар як соат вақт доштам. Як соат бояд ки аз ин тамрингоҳ ман то ӯ тамрингоҳ бошам. Ман аз ин тамрингоҳ мерафтам хона, иваз мекардам, росто хӯрок мехӯрдем, баъди и давида ба ӯ тамрингоҳи дигарам мерафтам. Яъне ҳамсар пеши дар истодагӣ, мо тамрингоҳ гап мезадем, ки ман ҳамин қапас мерасам. Яъне ҳамин сари роҳ дохили хона намешавад, ҳамин аз дар дурун мешавад росто. Ба ҷуз аз тамрин додан дар ММА, бокс, кикбокс ҳаст, ҳозир ҳастед, фаъолият доред? Бале, ҳозир ҷуҷитсода зиёдтарем. Худам бо ду фарзандам, ҳамагӣ, шукри Парвардигор, се фарзанд дорам. Ана дуташ, якташ хурдтар ки аст, дар ҳаминҷа таваллуд шидаги аст, дутаи дигаш қатим тамрин мекунанд, худам мусобиқаҳо иштирок мекунанд. Фақат ҷои аввал ҳами бори охир буд, ки деёнги писарам Судайс, Муҳаммаду Судайс ҳастанд, баромад мекардагиё. Яъне Муҳаммад фақат ҷои аввал, яъне Судайс бори охир, яъне як каме вақт нарасид, ки як балл зиёдтар шавад. Аз рӯи кадом намуди варзиш? Я ҷуҷитсо мегӯям, ҷуҷитсо. Забондонӣ чӣ хел аст? Забондонӣ иҷа аз сабабе ки ҳама бо забони англисӣ суҳбат мекунанд, англисӣ фарзандо мактаб мехонанд инҷа, бо забони англисӣ, арабӣ, франсузӣ, се забон мехонанд. Муддати писари калоним як муддати 5 сол дарс мехонад, мактаб, чӣ мегӯянд, тайёрӣ ба мактаб, баъд ю бо мактабӣ ҳамихе ҳамун забонҳоро хонда. И Судайсшам ҳозир синфи як ҳисоб мешавад, аммо 2 сол шид, 2 сол шид, чӣ меравад, мактаб меравад. Хулас, забондонӣ иҷа англисӣ суҳбат мекунем, дохили хона мисол тоҷикӣ суҳбат мекунем. Тоҷики камай, ба ҳамун хотир ҳами фикр карда қатъи шумо гап задан, ҳами хел тоҷикӣ ва англисӣ ва русӣ якҷо шид. Ба ҳамун хотир англисӣ суҳбат мекунем, бо шогирдо англисӣ суҳбат мекунем. Яъне арабӣ ҷоеш ҳаст, ки барои фаҳмондан мефаҳмонем, не ки ҳамин арабо худшонам ҳаракат мекунанд англисӣ суҳбат кунанд. Масъалаи ватан омадан чӣ хел, яъне кай омада будед охир омад? Ман ростӣ ҳар сол ду бор, ками кам ду бор, яъне то се борам мерафтам. Аз сабабе ки инами пандемия шид, мо соли гузашта рафтем. И байнда бо мо рафтем, ба як фикр мерай, рафтам, наметавонам омада, мерам, раҳо банд меша, ҳамин хел фикро буд. Аз ҳамун сабаб мо чӣ кардем? Рафтем, соли гузашт буд, рафтем, моҳи кай буд, моҳи июл, август, ҳамун вақто буд, рафтем. Ана баъди бо ина оилам рафта буд, 2000 ами моҳи декабри соли гузашт буд. Ҳозир бо ният ҳаст, ки кӯдакҳо тамом кунад, равоншон кунем. Баъд дар байн бо кӯдакҳоро барфбозӣ Москва бурдем моҳи январ, аввалои январ, бигем, ки 31-уми декабр мо дар Москва будем. Барои суҳбат раҳмати калон. Ҳамвақт ҳам хел муваффақ бошед ва иншоллоҳ, ки суҳбатҳои оянда боз вомехӯрем. Саломат бошед, раҳмат шумодам. Салом ба кулли тоҷикон мерасонем. Ҳама вақт Тоҷикистон бояд дар сафи аввал бошад, дар сафи болоӣ бошад, ба хотири тоҷик тоҷдора. Ҳар як тоҷикистонӣ, ҳар як давлате ки мерава, дар дохили Тоҷикистон озодӣ, мақсад, ҳамун забон гапзанӣ, ту шиносоию дигар дигар оддиай. Ба хотири мо як мисоли оддӣ биёрем, амира гуфтам, хабар кунам. Як турист дар дохили Тоҷикистон мебинем, агар як савол пурсад, ки ҳами ма ҳами мақсад, ки ҳами ҷои муайян чӣ хел бирам, ҳами ҳар яктаи мо ҳаракат мекунем, ки ҳамуро нишон битем. Чап мерай, рост мерай, ҳаракат мекунем, ки бари нишонаш битӣ, ки мақсад инамиҷа, ҳамуҷа. Ҳаракат мекунӣ то ҳами охирон метонистагита, яъне ба ишора, агар забонша надонӣ, ба ишора нишонаш метиҳӣ, забонша бидонӣ, хел озод мефаҳмониш. Барои ҳамуқа ҳар яктаи мо, ки ай Тоҷикистон берун мешем, мо ҳам ҳамихе дар лицо и ҳар як инсон як фақат ҳами Тоҷикистона мебинанд. Кори хуб кардӣ, Тоҷикистон ҳамаш хуб ай мегӯянд, як кори бад кардӣ, ҳамаи тоҷик бад ай мегӯянд. Барои ҳамуқа ҳар як қадамта фикр карда қадам мемонӣ. Yes, okay. Ана ба ҳамун хотир ана фикр мекунем, ки ҳар як таймо бояд номбардори парчам, номбардори ватан бошем.